суруду мусиқӣ ба ҳолати рӯҳиву равонии шахс таъсир расонида шахсро аз ғаму андӯҳ дур мекунад. Ин аст ки вақте ки хаста ҳастем мусиқӣ мешунавем ва асаби худро ором мекунем. дӯстони азиз, тавсияи ман ин аст ки воқеан ҳам суруду мусиқӣ метавонад таскинбахши дили ҳар як шахс бошад. ин барномаи навбатӣ дар меҳмонии телевизиони Баҳористон аст. аз шабакаи Баҳористон манзури шумо дар ҳамин вақту соат ва итминони комил дорам ки албатта барномаи навбатии мо низ ҷолиби диққат хоҳад буд ва аз тамошои ин барнома пушаймон нахоҳед шуд. хуб, ман хушомадед мегӯям аввалан иштирокчиёне ки ба барномаи навбатии мо ташриф оварданд. барои худатон қарсак. дӯстони азиз, бо қарсакҳои иштирокчиён даъват мекунем ба саҳна Насиба Латифзода. марамат. салом алейкум. салом алейкум. хуш омадед ба барномаи навбатии мо. саломат бошед. ва бовар дорем ки албатта имрӯз бо шумо як суҳбати ҷолиб дорем. ҳамзамон бо иштирокчиён мерақсем, хурсандӣ мекунем, хушҳолӣ мекунем. ва тамошобинони азиз, мо баъд аз чанд лаҳза ба қисмати саволу ҷавоб шурӯъ мекунем. бо шабакаи Баҳористон бимонед. ман ёдрас мешавам ки Насиба Латифзода ғолиби озмуни овози тиллоӣ буд ки бевосита аз шабакаи Баҳористон ин озмун роҳандозӣ гардида буд чанд сол қаблтар ва албатта чандин аз нафарони соҳиби истеъдодро, санъаткорони асилро тавонист ки ба тоҷикистониён муаррифӣ кунад. ва ман фикр мекунам ки Насиба низ яке аз нафароне буд ки дар қатори беҳтаринҳо буд ва то ҳоле ҳаст ва яке аз иштирокчиёне буд ки воқеан ҳам тавонист мақоми худро, ҳунари худро сайқал диҳаду ва шӯҳрати худро нигоҳ дорад. биёед сараввал дар мавриди иштирокатон дар озмуни овози тиллоӣ ҳарф мезанем. кӣ ба шумо гуфта буд ки шумо дар ҳамин озмун иштирок бикунед ва кадом сол буд? саломат бошед. қаблан миннатдории худро барои тамоми кормандони телевизиони Баҳористон ирсол менамоям ва ба ин дӯстроякони азиз миннатдории хешро баён мекунам ки маро ба ин барнома даъват намудед ва каме ҳам бошад ман бо шумо вақтамро хуш карда ҳамсуҳбат мешавам. бале, шумо дуруст қай кардед. ман соли 2012 дар озмуни овози тиллоӣ дар Баҳористон иштирок намудам, ғолиб баромадам. бениҳоят озмуни беҳтарин буд. мо тариқи оинаи нилгун, тариқи телевизиони озмунро тамошо мекардем. аз бас ки ман дар мактаби санъати бачагонаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ таҳсил мекардам, хонандаи мактаби санъат будам, дар жанри овозхонӣ таҳсил мекардам. хело ҳам аз хурдиам шавқу ҳавас доштам ва боз дар ҳамон баробар ман амин озмун баромад. ҳар рӯз қариб ки амин тариқи телевизион мерафт. чӣ қадар озмуне ки ҳама хурду калон тамошо мекардан ҷолиб буд. ман хостам ки дар ҳамин озмун ширкат варзам. хоҳиши худатон буд? бале, хоҳиши худам буд ва дар ин озмун ширкат варзидам. бениҳоят ба ман ҳамроҳам ҳар вақт модарам буданд. устоди ман Холмуродов Давлаталӣ буданд ки дар мактаби санъат ба ман тамрини овоз, дарси овозхонӣ ба ман медоданд. бо он кас машқ кардем ва пайваста модарам маро ҳамроҳӣ карда бурда оварданд ва ман дар ҳамаи даврҳои ин озмун ширкат варзида ғолиб баромадам. бениҳоят хотирмон буд. беҳтарин. метавонед аз ҳамон сурудҳое ки дар даврҳои овози тиллоӣ пешниҳод карда будед агар дар хотиратон бошад биёед як замзама мекунем. аввалин суруде ки ман дар озмуни овози тиллоӣ сароидам, ҳам дар навбати финал сароидам, ин суруди Тоҷикистон буд ки ин сурудро устоди гироми қадр Саидқул Билол месароиданд. ба ман хело писанд буд ва ман хостам ҳамин сурудро сароям. Тоҷикистон, Тоҷикистон, мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. از تو من ثروت نمیخواهم،
وطن هستی بس است با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. سلام باشید. وقتی که این سرود رو شما فکر میکنم سر در دور فینالی همه حیات یکمان بهای 5 رو برداشته بودن. تشکر برای شما. خب این لحظه سوال‌هایی که از جانب خوانندگان آماده شده است یک جای میشنویم. مرحمت کی سوال دارد دست میبردارد؟ مرحمت شما. استاد اولینتون را در خاطر دارد؟ استاد اولینم در وقتی که من در مکتب میانه صنف یکم رفتم و من نظر و محبت درس دادن. استاد اولینه که در جاده آوازخوانی بود خولمرودов давлат علی میباشند. سلامت باشید. تشکر برای شما. باز کی سوال دارد؟ یگان اسباب موسیقی را نواخته میتوانید؟ بله میتوانم. من چخیلی که گفتم در مکتب صنعتی بچگانه نوحیه تحصیل میکردم. از همین سبب هم درس آوازخوانی و هم درس فورتپیانو را از خود کردم. اسباب فورتپیانو را مینوازم. نواخته میتوانید. بله. سلامت باشید. با چند زبان سرود خوانده میتوانید؟ سلامت باشید. من زبانی давлати худамон забони тоҷикӣ, англисӣ, русиро бениҳоят нағз медонам ва айни ҳол бошад фақат бо забони тоҷикӣ худамон давлати худамон бисёр суруд месароям, вале бо забони русиям ба пуррагӣ суруд хонда метавонед. ин лаҳза имкон ҳаст ки бо забони русӣ ё бо забони англисӣ чор мисра суруд пешниҳод кунед. аз дил хоҳ суруде ки худатон мехоҳед. Расцветали яблони груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Офарин, саломат бошед. Саволи навбатиро мешунавем. Марҳамат, боз ки? Марҳамат шумо. از دوره مکتبخانی‌تان نقل میکنید؟ بله نقل میکنم. این بسیار یک لحظه خاطرمون است. خیلی که عین زمان شما حاضر در همون لحظه قرار دارید. یک لحظه هست که به نهایت از تمام فکر و یا زندگی دور هستیم، خرسند هستیم، خوشحال هستیم. فکر ما فقط تنها در تحصیل است. بله. سلامت باشید. تشکر برای شما. با کی تقلید کردن را دوست می‌دارید؟ اصلا من تقلید نمیکنم. میخواهم که چقدر که هنر استعداد دارم کم است زیاد است مثل از خودم باشد. بله. شما تقلید نمیکنید؟ نه. من صدای شما رو با یکی از سرندگان محبوب دیگر مانند میکنم. و شاید اینم یگان نفر دیگر با شما گفته باشد. نه صداتون مانندی دارد با صدای ستاره کرامت الله. راست میگید. با من هم گفته بودن که مانند است. ستاره کرامت الله بهترین هنرمند میباشد. با من پسند است که با اون کس مانند گویند. برای اثبات همین یگان سرود ستاره کرامت الله رو شما میدونید؟ میدونم. میتونید زمزمه کنید؟ مرحمت. وقتی که چشم تو برق ندارد، وقتی که دل به تو شوق ندارد، دیگر از ما نیستی، دیگر از ما نیستی، به خدا بیگانه ای، به خدا بیگانه ای. سلامت باشین. احسن برای شما. شما یک سرود نو دارید با نام تاجیکستان. من میخواهم که همون سرود رو 4 مصرع با آواز زنده اول زمزمه کنید و بعدا شکل پوره همین سرود رو همراه شنوندگان و تماشابینان یک جای تماشا میکنیم. مرحمت. تاجیکستان کشوری امن و امانی، سرزمینی باستانی آریانی. تاجیکستان کشوری امن و امانی، سرزمینی باستانی آریانی. سربلندی تمامی تاجیکانی، تاجیکستان لایق صد داستانی. سلامت باشید. با افتخار استقلالات بردوام کشور تنجی و امانی، با افتخار مردم زحمتکش و مهنت دوست تاجیکستان همین سرود رو یک جا تماشا میکنیم. برمیگردیم صحبت رو ادامه میدهیم با شبکه بهارستان.
تاجیکستان کشوری امن و امانی، سرزمینی باستانی آریانی. تاجیکستان کشوری امن و امانی، سرزمینی باستانی آریانی. سربلندی تمامی تاجیکانی، تاجیکستان لایق صد داستانی. در تو بینم راحتی دنیای خود را، از تو افزایم تمناهای خود را. با تو افرازم سری بالای خود را، در کناری تو بیابم جای خود را. تاجیکستان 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 جان و جانان، مادری جان جان و جانان. تاجیکستان تاجیکستان. پرتوافشان پرچمی در آسمانم، رمزی هستی استواری نشانم. خانه مهر و صداقت آشیانم، جنتستان است باغ و بوستانم. در هوای بی غبارت مشک و عنبر، پاکی پاکی سرزمینت بهتر از زر. بری تو در سینه‌ام چون مهر مادر، ارزشی تو قیمتی با جان برابر. تاجیکستان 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 جان و جانان، مادری جان جان و جانان. تاجیکستان تاجیکستان. تاجیکستان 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 جان و جانان، مادری جان جان و جانان. تاجیکستان مادری جان، تاجیکستان مادری جان. تاجیکستان جان و جانان. ادامه برنامه در مهمانی تلویزیون بهارستان است. تماشاگران عزیز و فکر میکنم که این سروده که برای شما پیشنهاد شد بسیار جالب و شنیدنی بود. تماشاگران عزیز، ما صحبت رو ادامه میدهیم در قسمت سوال و جواب و سوالهای نوبتی رو از جانب این خوانندگان میشنویم. برای کودکان یگان سرود خوانده اید؟ бале ман чихеле ки медонед ҳама сола рӯзи 1 июн рӯзи байналмилалии кӯдакон дар ватани худамон ҷашн гирифта мешавад. ман дар ҳамон рӯзи дар рӯзи муҳофизати кӯдакон як суруд хондаам. кӯдакон дунёи моанд, олами зебои моанд. кӯдакон дунёи моанд, олами зебои моанд. саломат бошед. беҳтарин. саволи навбатӣ. кай аввалин маротиба суруд хонда будед? ташаккури зиёд. ман аввалин маротиба дар синфи сеям вақте ки 9 сола будам суруд хондаам. кадом сурудро? ҳамон вақто як суруд буд ку агар шумо дар ёд дошта бошед: пар мезанӣ, бол мезанӣ, сафедпӯш, ташна шудӣ, биё зи дастам об нӯш. пар мезанӣ, бол мезанӣ, сафедпӯш, ташна шудӣ, биё зи дастам об нӯш. биё биё омедам, кабутараки сафедам. биё биё омедам, кабутараки сафедам. ин суруд воқеан аз шабакаи баҳористон чандин маротиба пахш шудааст ва ман фикр мекунам ин суруди дӯстдоштаи тамошобини шабакаи баҳористон ҳаст. саломат бошед. ташаккур барои шумо. ғайр аз озмуни овози тиллоӣ боз дар кадом озмунҳо шумо иштирок намудед? ман соли
дар озмуни байналмилалии донак иштирок кардам ки дар шаҳри хуҷанд шуда гузашт. Дар он ҷо аз тамоми давлатҳои дунё, аз тамоми кишварҳо, аз Ҳиндустон, аз Русия, аз Қазоқистон, аз давлати Қирғизистон, аз ҳамаи давлатҳо дар он ҷо ширкат варзида буданд. Ман низ аз вилояти Хатлон, аз Тоҷикистон ширкат намудам. ҷои чандумро ба даст овардед? Дар он ҷо не ки ҷо набуд. ҷо набуд. Не. Фақат иштирок кардед? Иштирок намудем. Аз ҳар як давлату халқият як нафари муаррифгар буданда. бо кадом жанр суруд хондан барои шумо осон аст? Ба ман жанри эстрада. Эстрада. Бале. Яъне сурудҳое ки шумо сар додед, бештари сурудҳоятон дар жанри эстрада аст. Бале. Дуруст аст? Кадом жанрҳоро гӯш мекунед дар баробари истифодаи жанри эстрада? Ман ҳамаи жанрҳоро гӯш мекунам, барое ки вақте ки ҳунарманд хоҳад ки ҳунари худро сайқал диҳад, бояд тамоми жанрҳоро писандад, гӯш кунад ва каме ҳам бошад, маълумот дошта бошад, сароида тавонад. Акун дар жанри эстрада ба хубӣ аз удаш мебарем, вале жанри шашмақом, фалак, дигару дигар ҳам бояд мо аз удаш бароем. Лекин садои шумо бештар барои сароидани жанри шашмақом бисёр мувофиқ аст. Масалан, агар ба гуфтаи ман шумо бовар накунед, метавонед як бор санҷед худро. Ман аллакай санҷида будам. Саломат бошед. Хоб, саволи навбатиро мешунавем, боз ки савол дорад. Марҳамат шумо. дар бораи модар 4 мисра суруд мехонед? бале, чаро не. Дегу сар пӯшад ҳамин ҷо, қарсу по пӯшад ҳамин ҷо, ҳалқаи гӯшад ҳамин ҷо, дар куҷои модарам бастаҳоят нокушуда, ҳадияҳоят носупурда, аллаҳоят носуруда, дар куҷои модарам накҳати пироҳанатро, духтари ҷон гуфтанатро, ёд кардам буданатро, дар куҷои модарам, дар куҷои модарам. беҳтарин, беҳтарин. ин сурудро воқеан мо шунидем ва видеоклипи онро низ тамошо карда будем. мегуфтед ки ин матни ки аст? бисёр матни хуб аст, фикр мекунам ва ба ман шахсан ба ман писанд омад. матни Гулрухсор аст. Гулрухсор аст, беҳтарин. оҳанги Аскар Ҷалилов. ва шумо бештар аз шеърҳои кадом шоир истифода мекунед? Муҳаммад Ғоиб, Низом Қосим, Гулрухсор, аз ҳамин шоиро. истифода мекунед. Бале. Саломат бошед. Саволҳои навбатиро мешунавед. кадом сурудатон шуморо машҳур кард? Саломат бошед. Як суруд аст ки воқеан ҳам шахсан ба худи ман ҳам писанд омадан ҳамин суруд. суруди Зебо ватан дорам, шеъри Ҳабибулло Табарзода, оҳанги Шерали Қосим мебошад. фикр мекунам ҳамин суруд тариқи шабакаҳои телевизионӣ бештар меравад. бале. яъне то ҳоло шумо мебинед? бале. метавонед замзама кунед чӣ гуна аст, мо низ бишунавем? чаро не. басо хушнуд аз он ҳастам ки ман зебо ватан дорам, ба ҳар кӯю канорию басо боғу чаман дорам. басо хушнуд аз он ҳастам ки ман зебо ватан дорам, ба ҳар кӯю канорию басо боғу чаман дорам. диёрам рӯз то рӯз хӯраму обод мегардад, ҳамеша дар ҳама фаслаш гулеву ёсуман дорам. зебо ватан дорам, зебо ватан дорам, зебо ватан дорам. офарин, саломат бошед. дар филм мехоҳед нақш бозед? ташаккури зиёд, беҳад саволи ҷолиб. ман рости гап ягон бор дар ин бора фикр накардам. бале. агар масалан ба шумо мегӯна пешниҳод шавад, қабул мекунед? шояд. нақши як нафари бисёр баҷаҳл, як нафари ба қавли мардум як нафари гандаро пешниҳод кунад, қабул мекунед шумо? барои чӣ? ман фикр мекунам ки вақте ки дар ягон навор, дар ягон филм амин бинанда, амин
иштирокчиро дар кадом наворе бинад ҳамин хел қабул мекунад. Агар дар нақши хуб бошад ҳама дӯстат медорад. ба фикри ман дар нақши бад агар ширкат варзӣ дӯст намедоранд. یعنی همه фикр мекунанд ки ҳамун хел ҳастӣ. یعنی همه бабадӣ ёд мекунанд. бале. از کدام نمودی حیوان میترسد و از کدامش نمیترسد؟ росташро гӯям ман аз ҳамаи ҳайвон метарсам. ҳатто аз кирмилои хӯрак метарсам. میترسید. бале. دوگانه از همه نزدیک شما کی است؟ ташаккури зиёд. дугонаи аз ҳама наздики ман модарам буданд. حالا دیگر یگان دوستی نزدیک نداری؟ наздики наздик не дар асл ҳамаи дӯстонам баробар якхела. یعنی یک رنگ هستند. بله. فرض کردیم که پسرتون یا دخترتون یگان گناه کرد. چه خیلی مناسبت میکنید مرامت؟ ман шукронаи худо ду писарча дорам. писари калониам 5 сола мебошад, наврӯз. писари хурдиам Анас ном дорад. 1.5 сола мебошад. аз вақте ки аз кор меравам бениҳоят маро асабӣ мекунанд. ду каса ҳардушон. аввал чихеле ки шумо гуфтед бачам накун, нарас. ихел мегӯям баъди ки намешад, баъд дод мезанам, нарас гуфтад. чӣ мекунӣ дигар? саломат бошед. саволи навбатиро мешунавем. тамошобинони азиз, дар ҳамин лаҳзаҳо боз як суруди дигарро мешунавем. тамошо мекунем якҷоя, лекин ин суруд суруди рақсӣ аст ва ҳамаи иштирокчиён ва тамошобинони азизро ба рақс даъват мекунем. ва баъд аз суруд бармегардем бо суҳбатро дар қисмати саволҷавоб идома медиҳем. бо шабакаи Баҳористон бимонед. شهر دل مهمانم امشب فروزم شمع عشق از جانم امشب توی در شهر دل مهمانم امشب فروزم شمع عشق از جانم امشب و یادی هر نگاهی دل فریبد بگویم حسرت و ارمانم امشب بگویم حسرت و ارمانم امشب идомаи барномаи дар меҳмонии телевизиони Баҳористон аст. тамошобинони азиз, ва ёдрас мешавем меҳмони барномаи мо иштирокчии чандин аз озмунҳо, ғолиби чандин аз сабқатҳо, махсусан овози тиллоӣ, дастпарвари телевизиони Баҳористон Насиба Латифзода. бори дигар қарсак мезанем.
ва ин лаҳза саволҳои навбатиро мешунавем. Марам шумо. кадом филмҳои тасвириро тамошо мекунед? саломат бошед. ман аз хурдиям то ҳоло бисёр филми тасвирро дӯст медорам. агар азбаски ки ҳозир ман камтарак вақти холигӣ қариб ки надорам, вале агар камтарак вақти холигиам ки ёфтам, кино дига барнома не, бисёртар филми тасвирӣ тамошо мекунам, барое ки ҳамин вақти тамошо кардани филми тасвирӣ асабом ором мешавад. кадом намуди тӯҳфаро дӯст медоред? ташаккур, ман гули зиндаро дӯст медорам. бале, гули зинда. бале. саломат бошед. ташаккур барои шумо. саволи дигар? марҳамат шумо. шумо чанд ҳунар доред? ташаккур, ман ҳунари сарояндагӣ дорам, ҳунари пухту паст карданро дорам ва рӯбучини хона. тамом. бале, рӯбучини хона. беҳтарин. саломат бошед. беҳтарин. аз озмунҳое ки шумо то ин замон иштирок кардед ва ғолибиятро ба даст овардед, махсусан ҳамон озмунҳо, овози тиллоӣ чӣ дод ба шумо ҳамчун як иштирокчӣ дар ҳамин сабқатҳо, ҳамчун як ҷавони фаъол? ҳамин гуна озмунҳо ба як шахс чӣ медиҳад? бисёр чизоро омӯхтем дар озмун. дар вақте ки ман он вақт хонандаи мактаб будам, аз ноҳия будам, вақте ки ба шаҳр омадам, дар ин ҷо аввалин бор ба саҳна баромадан, ҳамсӯҳбат шудан бо дигар иштирокчиён, дар телевизион баромад кардан, чӣ тавр ба саҳна мебароӣ, чӣ тавр сурудро сар мекунӣ, чӣ тавр озод баромад мекунӣ, бисёр чизоро омӯхтем. модарам ҳама лаҳза, ҳар лаҳза дар канори ман буданд, беҳтарин ба ман такягоҳ шуданд. баръакс модарам мегуфтанд биё ин суруда аз ёд кун, ине хе либос мепӯшӣ, мерем, маро сафарбар мекарданд. дастгирӣ мекарданд. бале, дастгирӣ мекарданд. саломат бошед. ташаккур барои шумо. саволи навбатиро мешунавем. марҳамат. орзуи сароянда шудан аз хурдӣ дар дилатон буд? бале, аз хурдӣ дар дилам буд. дар ҳар як маҳфилҳо, дар ҳар як консерт, чорабиниҳое ки дар бораи ҳунармандию ҳунарнамоию сурудхонӣ бошад ба ман писанд аст, вале боз дар ин ҷо ман айни ҳол дар ин маҳфили шумо иштирок дорам ки бо ҳамроҳии кӯдакон боз ҷолибтар будааст. ба ман боз писандтар омад. ман мехоҳам бифаҳмам ки шумо ба ҳамин суол чӣ посух доред вақте ки як видеоклипи шумо мебарояд дар шабакаҳои иҷтимоӣ, масалан тамошо мекунанд ва дар зернавишт ба қавле дар комментарияҳо баъзан суханони қабеҳу суханони дуруштам масалан навишта мекунанд. баъзе аз нафароне ҳастанд ки маълум аст ки як суруд ба ҳама писанд намеояд. нисбати андешаҳое ки масалан на он қадар ба шумо писанд аст, на он қадар хуб аст, чӣ гуна таваҷҷӯҳ доред? яъне мебинед рӯафтода мешавед ё ин ки масалан худро ором мекунед ки масалан андешаҳо гуногунан гуфтанд? ташаккури зиёд. вақте ки аввал як 2-3 сол пеш буд, 1 сол 2 сол пеш буд, ман вақте ки аввалин бор дидам, рӯафтода шудам, зиқ шудам. дар ҳамаи зернавиштҳои ҳамин клипу сурудхониҳои мо сарояндагон ҳам хуб менависанд, ҳам бад. фикри чӣ қадр ки гуфтед, фикри ҳар як шахс як хел нест. то ҳол чӣ чизе аст ки масалан шумо оно хуб наомӯхтед дар касби интихоб намудаатон дар ҷодои сарояндагӣ? чӣ мушкиле ҳаст то ҳол? омӯхтан охир надорад, тамомшавӣ надорад. пайваста омӯхтан дар кор, пайваста кӯшиш кардан дар кор. хай шояд бисёр бошад камбудиҳо, вале ман ҳаракат мекунам ки зина ба зина, сол ба сол омӯзам. омӯзед. саломат бошед. шумо ба мо ягон савол доред? албатта, чаро не. ман аз вақте ки дар ҳамин барнома иштирок кардам, ҳар яктаи шумо пайваста ба ман фақат савол метиҳед. аз чаро ман савол натиҳам? шумо савол диҳед, мо гӯш мекунем, яъне ҷавобро аз хонандагон мегирем. дар ҳамин байни иштирокчиён, дар ҳамин байни хонандаҳо кӣ мехоҳад сароянда шавад? кани кӣ суруд сароида метавонад? марҳамат. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Выходила, песню заводила, Бехони. про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. آفرین. سلامت باشید. من فکر کردم که این سرود رو غیر از نصیبه دیگر رگو نفر نمیدونم. معلومه شود که این سرود همه شما میدونید. درست است؟ کی میدونه همین سرود؟ یک دست بردارد که من ببینم. کی میدونه همین سرود؟ تشکر برای شما. سلامت باشید. از پای ایجاد کدام سرودها هستید شما؟ айни ҳол мехоҳам як суруди папурӣ эҷод кунем. матнаш тайёр аст, дар пайи бастубанди оҳанг ҳастем. бале. یعنی آماده کرده است صدای شما. بله. یعنی به نزدیکی ما میتوانیم تماشا کنیم. бале, рақсӣ. سلامت باشید. تشکر. دوستان عزیز، این لحظه یک سرودی رقصی دیگر رو یک جا تماشا میکنیم. میرقصیم، خرسندی میکنیم، خوشحالی میکنیم و برمیگردیم. صحبت رو در قسمت بعدی ادامه میدهیم. با شبکه بهاریستان بمانید. میخوان فلک امشب هی برنامه باران را ای رقصانده و خندانده گلهای بهاران را ای رقصانده و خندانده گلهای بهاران را یاره یاره میده میده خنده کرد دلم دلم بنده کرد قدش قدش نازنین لبش لبش انگوبین دسته دسته قلب کف خنده خنده هر طرف ناز به ناز است یار مرهم میراز است یار ادامه برنامه در مهمانی تلویزیون بهاریستان است دوستان عزیز و این قسمت آخری صحبت ما است و من باور دارم که البته در قسمت آخر نیست با چند سوال خود
посух мегирем. бори дигар хуш омадед Насиба ба барномаи мо ва албатта ман фикр мекунам ки он саволҳое ки аз ҷониби иштирокчиён пешниҳод шуд шояд тамошобинон низ ҳамин суолҳоро пешниҳод кардан ва шумо посух гуфтед. ман мехоҳам дар мавриди як нақшаи бисёр бузурги шумо бифаҳмам ки чӣ нақша доред, яке амалӣ нашудааст то ҳол. як нақша, як орзу дорам. мехоҳам ки ҳамин сурудҳое ки то айни ҳол сароидам ва мехоҳам як 6 суруди дигар тоза эҷод бошад, омода намуда консерти худамро барпо намоям. беҳтарин. шумо ҳам сароянда ҳастед ва ҳам корманд ҳастед, яъне фаъолият ҳам мекунед дар баробари сарояндагӣ. як бора дар ду самт фаъолият кардан душвор нест? не, ба ман душвор нест. ба он хотире душвор нест ки ман корам ҳам ба ҳамин санъат алоқаманд аст, ба ҳамин фарҳанг алоқаманд ҳаст, ба ҳамин хотир душвор нест. агар ки худам сароянда мебудаму касбам дигар чиз мебуд, вай мешуд, фаъолияти кориам дигар соҳа мебуд, фикр мекунам душвор мешуд. азбаски ки ҳар душ фарҳангу санъату ҳунарнамоӣ аст, ба ҳамин хотир душвориро эҳсос намекунам. эҳсос намекунам. яъне фикр мекунам ҳар нафаре ки дониши хуб дорад, заҳмату талоши пайваста метавонад шахсро муваффақ кунад ва аз ҳамаи монеаҳое ки масалан пеши назар меоянд, пешрӯ меоянд, яъне метавон бо фаҳмишу дарке ки ҳаст масалан уна бартараф кард. саломат бошед. ман ташаккур мегӯям барои шумо, барои чунин як суҳбати ҷолиб ва дар анҷоми суҳбат ба тамошобинони мо, ба иштирокчиёни мо чӣ гуфтани ҳастед шумо? ташаккури зиёд. бори дигар миннатдории худамро ба телевизиони Баҳористон, телевизиони дӯстдоштанӣ, ба тамоми наврасону кӯдаконе ки дар ин ҷо ҳамроҳи мо буданд дар ин барнома, миннатдории худамро ирсол менамоям ва ба бинандагон, ба тамоми мардуми кишвари азизамон беҳтарин хушиҳои рӯзгорро таманно дорам. мехоҳам ки ҳамаамон якҷоя дар ватани ободу озоди гулгулшукуфони худамон ки Тоҷикистон ном дорад, хушу хурсандона кору фаъолият намоем. саломат бошед. тамошобинони азиз, ин буд барномаи навбатӣ дар меҳмонии телевизиони Баҳористон ва ёдрас мешавем меҳмони барномаи навбатии мо буданд ғолиби озмуни овози тиллоӣ ва чандин аз сабқатҳои дигар Насиба Латифзода. як қарсаки дигар мезанем. бори дигар хуш омадед ба барномаи мо ва ман дар эҷодиёту фаъолияти минбаъдаи шумо барору комёбиҳо орзумандам ва итминон дорам ки албатта сурудҳои пурмазмун ва нав ба нави шуморо мо дар оянда хоҳем шунид. то барномаи навбатӣ дар меҳмонии телевизиони Баҳористон, саодати рӯзгор насибатон бошад. хайр.